speed. Yeah, yeah. Саб заглабиҷу ёраки нақ заглабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу саб заглабиҷу ёраки нақ заглабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу ин ёри маро хобаш набурдаст лабиҷуй ин ёри маро хобаш набурдаст лабиҷуй ман шер палангам ҳамла кунам ба сӯи ту ман шер палангам ҳамла кунам ба сӯи ту саб заглабиҷу ёраки нақ заглабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу саб заглабиҷу ёраки нақ заглабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу вақти карантин сабзара мезанам диссе дар зара ки вирусо балдет кунанд мара дедаву бо гудет кунанд мада вақти карантин чанд рӯзо унаянгатун нарафтум як рӯз ба ғазаб занг задай ки безур шида як ҳафтум дега пешум намиёчиба узгумра маҳкамай айбага хидиш рангиде нашидай вақти сабзаи ҷинду расадай хаб ки сарма вайрон наки пули мезанемо бору бару худо меги мара вирус қапа ҷуртара пеш миёӣ бака саб заглабиҷу ёраки нақ заглабиҷу то тар нашавад се баргаҳои лабиҷу саб заглабиҷу ёраки нақ заглабиҷу то тар нашавад се баргаҳои